Бародари TikTok, ина Samsung Galaxy S22 Ultra, нархиш, бародаро, 1100 сомон. S22 Ultra дуюм сорта, на оригинал шадорум, 8000 сомон. Неш iPhone 13 Pro, отпечаток экран, iPhone 13 Pro, нархиш 1200 сом. На, бародарои ғариб, кадомтон мехарем? 25 шаҳр на вилояти Хатлон айшоти мо, бародаро, доставка бепула. Марҳамат, на, бародаро, любой намуд телефонро дорем. 25 шаҳр на вилояти Хатлон айшоти мо, доставка бепула. Бародаро, чӣ хеле ки десе, любой намуд телефонро дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипонай. Бародари TikTok, ма шумо чӣ гуфтанем? Дар YouTube телефон ҷо, дар YouTube, бародаро, канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ Телефон ТЖ. Бародаро, YouTube да Телефон ТЖ. Неш S23 Ultra, нархиш 1900 сомон. Неш S22 Ultra, нархиш 1600 сомон. На, бародаро, тамошо кунед, ай нарх телефоно бохабар шин. На, бо айфон овардагем, 50 айфоно, гизала гизала. На, бародаро, тамошо кунед, айфоно, телефони пачка пачка. Шумо телефони беу биёрен, мақсад, истифода бурдаги, задаги, шикастаги, экрани вайрона, ман қабул мекунам. Болои шум кунед, телефони пачка пачка тон. Марҳамат, бародаро. На, бо S21 овардагем, на, пачкаи нархиш, телефон состояниш нава, S21 нава состояниш. На, Redmi Note 12 овардагем, на, Redmi Note 12 нава. Ина, бародаро, тамошо кунед, марҳамат. На, бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намеям. На, бародаро, марҳамат.